салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи мо шумо бахайр бошад. як чиза ба шумо расонданиам ки бародарое ки дар Федератсияи Россия, яъне ки дар карантин қарор доранд, мехоҳем ки ба ҳамо кӯмак кунем. Кадоме ки дар Тоҷикистон аст, яъне ки ба ҳамин рақам, кадоме ки дар Федератсияи Россия аст, ба ҳамин рақам чанде бошад кӯмаки худро кунем, то ин ки бародаро кор намекунанд, дар вазъияти нохуб қарор доранд, як саҳми худро бигзорем. беҳтарин савоб аст, ҳама мо метавонем як кӯмаки худро бигзорем. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. ман мирам ба либосу бидун, ҳамиша ёди ту аз хотири ман фаромӯш намеше. гули ман хуб медуни би ту таку танҳом азизам, аgar ту набоши